дар пойтахти арманистон шаҳри риван рӯзи 26- апрел тазоҳуроти мухолифон идома кард аз ҷумла садҳо донишҷӯён дар ин тазоҳурот ширкат доштанд ҳарчанд раиси парлумон гуфт ки нахуствазири навро рӯзи 1 май интихоб мекунад дар ин рӯз бахши армании радиои озодӣ бо армен сарксян раиси ҷумҳури арманистон сӯҳбати ихтисосӣ анҷом дод ва аз ҷумла назари ӯро дар бораи таҳаввулоти сиёсӣ пурсид ба андешаи ман нақши президент дар кишвари парлумонӣ раҳбари давлат ва ҳомии конститутсия аст ҷанбаҳои дигаре ҳаст вале айни замон бо назардошти шароит ҳамин ду нақши аслии раиси ҷумҳур аст ончи ки ҳоло дар арманистон баъди чанд соли тазоҳурот ба вуқӯъ мепайвандад ин аст ки мо ба самти раванди демократия ҳаракат дорем раванди демократия мороба ترین نهاد دموکراتی میرساند که آن هم پارلمان ارمنیستان است نتیجه این همه مکالمه ها در پارلمان حل می شود و از راه انتخاب نخست وزیر و بعدا حکومت اگر ما همه این و مشکلات را که در تظاهرات برداشته شد درست ва муносиб ҳал кунем пас метавонем ифтихор кунем ки дар роҳи воқеӣ расондани арманистон ба кишвари демократии воқеӣ ҳастем соли дигар аз раиси ҷумҳури арманистон ин буд ки оё ба иддаҳо дар бораи дахолат аз хориҷ ба равандҳои сиёсӣ бовар дорад من شخصا هیچ دخالت را نمی بینم. ما خودمون سالها مشکلات داشتیم که جمع می شد و باید رفت می شدن. امروز همین اتفاق می افتد. ارمنستان در خلا نیست. کشورهای زیاد در اطراف ما، دوستان و نارفیقان ما ба ҳодисаҳои арманистон таваҷҷӯҳи зиёд доранд ин ба мо вобаста аст ки ба онҳо иҷозат медиҳем таъсир гузоранд ё не